ассалому алайкум бародарон ва тамошобинони азиз, ман шуморо хушомадед мегӯям ба аввалин дарс дар курси JavaScript. нафароне ки маро намешиносед, ман Юнусов Шаҳриёр ҳастам, барномасоз дар соҳаҳои Android ва веб барномасозӣ. тӯли 3 сол мешавад ки дар ин соҳаҳо кор ва фаъолият мекунам. хуб, дар ин дарс мо дида мебарем муқаддима ба JavaScript, яъне JavaScript чӣ хел кор мекунад дар умум ва чӣ тавр бо файли index.html пайваст кардан дар кор ҳаст. ин курс барои нафароне ҳаст ки аллакай дониши ибтидоӣ дар асоси HTML ва CSS доранд. агар шумо HTML ва CSS надонед ва тамоман хондагӣ набошед, ман тавсия медиҳам аввал асосҳои HTML, CSS хонед, баъд JavaScript гузаред. чунки ки вақте ки мо JavaScript мехонем, бояд HTML, CSS муҳим не, лекин ҳадди ақал HTML бояд донем, барое ки ин файлҳо бе ҳамдигараш кор намекунанд. яъне HTML набошад, JavaScript кор намекунад, мо натиҷаро дидан наметавонем. аз ҳамин сабаб мо аввал бояд HTML хонем, баъд CSS. хуб, дар ин дарс мо муқаддима, яъне JavaScript чист ва барои чӣ зарур аст, ҳамин чизро меомӯзем. хуб, JavaScript як забони пуриқтидори барномасозӣ мебошад, ки барои эҷоди саҳифаҳои интерактивии веб ва барномаҳои веб ба таври васеъ истифода мешавад. дар ин дастур мо мафҳумҳо ва абзорҳои асосии JavaScript-ро дида мебароем, ки ба шумо барои оғоз кардани аввалин файли JavaScript лозим аст. хуб, дар умум JavaScript чист? JavaScript як забони барномасозии скриптест, ки барои интерактиви саҳифаи веб истифода мешавад. он дар браузер кор мекунад ва ба шумо имкон медиҳад, ки унсурҳои динамикӣ эҷод кунед, мундариҷаи саҳифаро идора кунед, дархостҳо ба сервер ва ғайраҳоро эҷод кунед, яъне бо сервер муошират кунед. JavaScript аз ҷониби NetSpace Communication Corporation таҳия шудааст ва бори аввал соли 1995 бароварда шудааст. хуб, нақшҳои JavaScript дар рушди веб кадомҳо мебошанд? JavaScript дар таҳияи веб якчанд нақшҳои муҳимро мебозад. якум, интерактивӣ. JavaScript ба шумо имкон медиҳад, ки дар саҳифаҳои интернетӣ унсурҳои интерактивӣ аз қабили тугмаҳо, шаклҳо, слайдерҳо ва менюҳо эҷод кунед, ки диққати корбарро ба худ ҷалб мекунанд. дуюм, ҷамъоварии маълумот. бо истифода аз JavaScript шумо метавонед маълумотҳоеро, ки корбарон ворид мекунанд, ҷамъоварӣ, тасдиқ кунед ва аз фиристодани маълумотҳои нолозима ба сервер пешгирӣ кунед. сеюм, кор бо унсурҳои DOM. JavaScript ба шумо дастрасӣ ба модели объектҳои ҳуҷҷат, яъне DOM сохторе медиҳад, ки мундариҷаи саҳифаи вебро ифода мекунад ва ба шумо имкон медиҳад, ки элементҳоро тағйир диҳед, илова кунед ва хориҷ кунед. чорум, таҳияи барномаҳои веб. JavaScript барои эҷоди барномаҳои мукаммали веб ба монанди шабакаҳои иҷтимоӣ, мағозаҳои онлайн ва абзорҳои додаҳо истифода мешавад. барои оғоз кардани JavaScript ба шумо барномаҳои зерин лозим мебошанд. якум, браузер. JavaScript дар браузер кор мекунад. аз ин рӯ ба шумо браузери муосири интернетӣ ба монанди Google Chrome, Mozilla Firefox ва ё ин ки Microsoft Edge лозим мебошанд. дуюм, муҳаррири матнӣ. шумо метавонед ҳама гуна муҳаррирони матниро барои навиштани рамзи JavaScript истифода баред. ба муҳаррирони машҳур дохил мешаванд Visual Studio Code, Sublime Text, Atom ва ғайраҳо. сеюм, консолҳои таҳиякунанда. аксари браузерҳои муосир асбобҳои таҳиякунанда аз ҷумла консолро барои ислоҳи коди JavaScript таъмин мекунанд. шумо метавонед онро бо пахш кардани тугмаи F12 ё бо истифода аз менюи контекстии браузер кушоед. хуб, аввалин рамзи шумо дар забони JavaScript. биёед бо сохтани як барномаи оддӣ JavaScript-ро оғоз кунем ва бо он шинос шавем. хуб, барои хотири ин дар компютер месозем як адад папка. ман аллакай сохтагӣ ҳастам папка бо номи JavaScript. дар дохили папка бо номи JavaScript мо месозем як адади дигар папка бо номи JS.
дар дохили ин папка месозем як адади дигар файли JS баъдан ва берун аз ин месозем як адад index.html. хуб ба дилхор редактор ворид мешавем. мисол ман ба Visual Studio Code ворид шудам ва дар инҷо як адад файл месозем ва онро сахранид мекунем. папкаи JavaScript меёбем. дар дохили папкаи JavaScript менависем script.js. ҳатман форматаша мондан дар кор ё ин ки аз менюи афтанда тип файл формата интихоб кардан дар кор. инҷанда ҳаст JavaScript-а интихоб мекунем ва тугмаи сахранита пахш мекунем. ин буд файли JavaScript-и мо сохтем. хуб папкаро тафтиш мекунем дар ҳақиқат ҳаст ё ки не. мана дар ҳақиқат файли script.js сохта шуд. як адади дигар индекс месозем. хуб файл сохта шуд. сахранид мекунем. берун аз папкаи JS менависем index.html. сахранид мекунем. дар дохили файли HTML аллакай мо бояд кодҳои стандартиро нависем. хуб пас аз кодҳои стандартиро навистан, барои беҳтар шудан тайтлашро иваз кунем. анакнун мо бояд файли JavaScript-ро ба файли index.html пайваст кунем. се роҳ вуҷуд дорад барои пайваст кардани ду роҳи пайваст кардани JavaScript ба HTML вуҷуд дорад. якумин роҳ мо метавонем коди JavaScript-ро дар дохили теги head, яъне ё ин ки дар дохили теги body нависем. мустақиман аз дохили файли index.html мо метавонем кодҳои JavaScript-ро нависем. хуб мисол дар дохили body менависем script, ё ин ки берун аз body рамеша дар дилхор ҷои файли index.html ба ғайр аз берун аз index.html, берун аз теги html дар дилхор ҷой нависан мумкин аст. хуб менависем script нигоҳ кунед. дар инҷа ду адад скрипт мебурояд. бар ҳангоми коди JavaScript дар дохили худи index.html нависан, мо бояд скрипти якумро интихоб кунем. скрипт якумро ки интихоб кардем, дар дохилаш менависем мисол барои хотире ки мо фаҳмем ки дар ҳақиқат файли мо кор карда истодааст ё ки не. менависем alert дар дохили қавс ва дар дохили нохунак мисол менависем салом ҷаҳон. ва файли index.html-ро мекушоем. нигоҳ кунед, ба таври автоматик кор кард. яъне салом ҷаҳон чоп шуд дар яке аз менюҳое ки пеш аз файли index.html кушода шудан буромад. ҳангоми авновид кардан ҳамин меню боз мебурояд. нигоҳ кунед. хуб чӣ хел шуд сохтори ин код. компютер кода хонда фуромад. дарси яка гирифт, дохили боди даромад, дар дохили боди ҳеҷ чиз нест ва гузашт ба қисми JavaScript alert. дид ки дар дохили JavaScript навиштагӣ аст alert салом ҷаҳон ва инро чоп кард. мо инчунин метавонем коди JavaScript-ро дар дохили теги head низ нависем. мисол пас аз title. мана ин ҳам роҳи дуруст аст, хато нест. мо метавонем дар инҷа низ истифода барем. лекин мумкин савол ба миён биёяд ки ҳангоме ки мо метавонем дар дохили HTML кодҳои JavaScript-ро нависем, барои чӣ ба мо зарур мешавад ки файли script.js-а дар алоҳидагӣ созем. хуб якумаш ин ки айни ҳол барои мо қулай ҳаст дар дохили index.html кодҳоро нависан, лекин ҳангоми саҳифаи мо калон шуда рафтан мегирад ва кодҳои JavaScript мо беҳад бисёр мешаванд. мисол 5-6 ҳазор қатор коде ки менависем, мо беҳтар аст ин кодҳоро дар файли алоҳидаи JavaScript гирем. барое ки як тартиби муайян қати кодҳоро навистан, аз ҳамин сабаб мо дар файли алоҳида мегирем. хуб дар дохили index.html удалид мекунем ҳамаи кодҳои имена JavaScript-ро
و جاواسکریپت را پیوست میکنیم در فایل index.html. برای خاطر پیوست کردن در داخل تگ هیئت می نویسیم سکریپت. انکنون در حالت پیوست کردن فایل بیرونه یعنی فایل جاواسکریپت با index.html ما استفاده میبریم سکریپت دویم رو، یعنی سکریپت دو نقطه و src انتخاب میکنیم. در اینجا آدرس یعنی سروغه که فایل جاواسکریپت ما جایگیر شده است همون رو می نویسیم. در حال حاضر ما باید وارد شویم به پاپکه جاواسکریپت و سکریپت نقطه js رو گیریم. خب وارد میشیم به پاپکه js سلش میمونیم و سکریپت نقطه js میگیریم. پیوست کردیم. در حقیقت کد الرت در داخل فایل می نویسیم، میبینیم که در حقیقت کار کرده ایستاده است یا که نه. الرت قفس میکشویم، در داخل ناخننگ می نویسیم سلام جهان. خوب سخرانید میکنیم و براوزر گذاشته باز یک بار دیگر ابنویت میکنیم. مانا خیلی دوست در حقیقت بازم کار کرد. اگر ما همین کد مثال کامنتاری کردمونیم سخرانید کرده براوزر ابنویت کنیم، نگاه کنید هیچ چیز روی نداده ایستاده است، یعنی کار نکرد. خوب در حقیقت کد ما کار کرده است. از این معلوم می شود که نگاه کنید مانا در حقیقت کد ما کار کرد. این بود دو راهی که ما خیلی میتوانیم جاواسکریپت رو با فایل HTML پیوست کنیم. مثال یکم راهش پیوست کردیم در داخل تگ هیئت، دوم راه مستقیما در داخل تگ های بادی یا اینکه هیئت یا اینکه HTML کد جاواسکریپت رو نوشتم. ما نتیجه رو در حال حاضر دیدیم در نمود الرت، یعنی یک اکران به نمود پاپ اپ گشوده شد و تکست سلام جهان در اینجا نمایش داده شد. ما اینچنین میتوانیم در داخل براوزر نویسیم یا اینکه در منوی کنسول منیو رو همین نتیجه را چاپ کنیم. برای خاطر در داخل براوزر نوشتن ما در بجای الرت می نویسیم document نقطه write در داخل قفس می نویسیم سلام جهان. خب یکم قسم کد یکم قطار کد کامنتاری میکنیم و براوزر رو ابنویت میکنیم. من خیلی دیسوده تکستی سلام جهان، متن سلام جهان در براوزر چاپ شد. این بود دویم راهی که ما نتیجه رو دیدیم. خب سوم راهی که ما برای خاطر نتیجه رو ببینیم چه خیلی هست. ما می نویسیم در اینجا console نقطه log قفس را میکشویم، نقطه را میکشویم، دو نقطه میکشویم و می نویسیم سلام جهان. پس از سخرانید کرده براوزر ابنویت کردن در نمود اول هیچ چیز نشان داده نمی شود. برای خاطر نتیجه ندیدن ما در دلخواه جای خالی براوزر کنوپکای طرف دست راست مشکل را پخش میکنیم. از منوی کانتکستی بند پراسماتریت کد رو انتخاب میکنیم. خوب نگاه کنید در اینجا یک قسم کد گشوده شد. البته شما در درس‌های HTML CSS با این شناس شدگی هستید. در موضوع سامانه چطور کار میکنن. در قسم بالا اگر نگاه کنیم element هست، console هست، source هست، network هست و دیگر منیوها هستند. در همین منیوها ما بند کنسول انتخاب میکنیم. من خیلی دیسوید نتیجه ما در بند کنسول چاپ شدگی هست سلام جهان. ما نگاه کنید سلام جهان نویسیم، در حقیقت سلام جهان چاپ شد. ما اینچنین میتوانیم با یاری منوی کنسول خطاگی هایی که در داخل کد جاواسکریپت نوشتگی هستیم پیدا کنیم و اصلاح کنیم. مثال در اینجا ما یگان خطاگی می نویسیم، یگان حرفی زیاد می نویسیم. براوزر ابنویت میکنیم، البته خطاگی را گفتگی هست. نگاه کنید جاواسکریپت قطار سیوم انده
хатогӣ 7 гуфтодааст. Агар мо дар ҳақиқат бинем JavaScript қатори сеюманда хатогӣ ҳаст, яъне мо ина хато нависагӣ ҳастем. ҳангоми хатогиро ислоҳ кардан, браузер авновид кардан дар ҳақиқат хатогӣ нест мешавад ва натиҷа чоп карда мешавад. хуб бародарон ва тамошобинони азиз, ин буд дарси якуми мо дар мавзӯи JavaScript, мавзӯи муқаддима бо JavaScript. мо дар ин дарс дида баромадем ки JavaScript чӣ ҳаст. хуб камиам бошад теория аз худ кардем ва бо ду роҳ пайваст кардани JavaScript ва бо чӣ тавр натиҷаро дидан, яъне натиҷаро дар браузер чоп кардана дидем. ягон саволҳо ё ки ҷойҳои нофаҳмо бошад нависед, ман ҳатман ҷавоб мегардонам. ҳозираш хайр то дарсҳои оянда.